Салом алейкум тағоҷон. Ва алейкум ассалом. Нағзаки, дурустаки бачам. Раҳмат. Отат, очат ҳама нағз. Шумо нағзед? Нағз, нағз. Кор борот хуб аст тағо? Очаш нестай. Не, гу тенҷ аст тағо. О, рафтагӣ меоя. Не. Меоя, меоя. Мегум тағоҷон. Ҳами туй дорем худо, худо. Меган тезтар ҳами туй якина ҳам даводам ҳам туй. 6 моҳ, 6 моҳ гира намекунай. Мегум ки худо мега туя тезтар кунен ами гови ҳамсояра як савдо мекардем. Қадош чо карда қадоша? Гови ҳамсояра як савдо мекардем, говша арзонтар карда савдо мекардем тағо. А, ҳамсояя. Говша, говша. А, шуд, биё бачам бирем. А, гов, гов. Гов. Савдо як чӣ мекардем тағо? Ҳамсоя? А, Маманазар. Маманазар? Ё дақиқа. Э, ҳамсоя иҷа биё, иҷа биё. Ё сохи. А, тараф сос. Кору бор. Янгат нестай, бозор рафтагӣ. Э, ма янгада чикор дорум охи? Аму ки нестай бачай ки? Ҷабори тракториста бачаш нестай? Мара нашинохти ака? Ҳа. Бозори гов, бозор да гов савдо кунем ку ака? Э, паре рӯза? Бача акама мега, акимара бача. Э, ҷиян, э, хоб, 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 хоб. Аю хизмат буд. Ҳам масъала гов да ака. Масъалаи гов да? Ов, овара, ов, ов да гуфта. Гов, гов. Гов, хоб, чӣ хизмат кунам? Гуфтем я савдо кунем акаҷон. Туй дорем ба наздики. Худо қибоб кардан ки туй ҳами ҳафтада кунем, кунем. Барам як савдо кунем акаҷон ҳам гова. Ӯ гови мара худа дидагӣ, а? Дидум ака, дидум. Хай дидагӣ баъд чӣ мехудат? О, о. Хай гова 800 кардан, 850 кардан ман надодам. Хай чӣ арзон кунед акаҷон? О, чӣ хел арзон мекунем ака? 850 хайра я нарха гап зо, хай на. Оғу гов акам 100 кило гӯшт намекунад. Е бача, ман 15, 20, 25 сол шуд гов бизнесам. Чӣ хел 100, 120 кило гӯшт намекунад? 130, 135 кило гӯшт озод мекунад, е? Е, я бихагара диди ака? Ҳамиқа калон буд, 100 кило гӯшт дошт. Ака биё ака, як чи савдо кунем акаҷон. Биё, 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 биё. Е бача. 700 ака, 700 ака. Хотири на ҳамсоя ама ки мешава, охина бо ин овардем. Ҳамсоя, ҳамсоя, ҳамсоя. Э, мага ҳамсоя майли ҳамсоягӣ бу. Рӯи хотири ҳаму отату, худо раҳматӣ бобот 750. 700 ака биё ака. Не ака, 750 охирон нарх. Е ака, бо мо ама ким овардам ки ака тани ҳамсоягари 700 ака биё. А бачам 750 гуфтум, ҳаму 750 мешавад тамом. 700 тамом, Аллоҳу акбар, 700 ака. Ет неки там гузарондӣ. 700 ака. Ош шавад ҳаму Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат. Э, ма шодум айтани шумо, ҳаму ҳазор розӣ шидӣ охи? Бите.